Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳ. Чизе ки ҳам бародарамон Пирмаҳмадзода ки мега ҳамаш ростай то кая мардуми тоҷик азоб каша. То кая нами то ҳозира дар мактабо ай мардам сум ҷамъ мекунанд, синф ремонт мекунанд. Ай мардам сум ҷамъ мекунанд, печка барои зимистон мехаранд. Ҳукумат чӣ кора буд мекуна? Илтимос одамои ҳукумат камтарак фикри мардуми камбағалам бикунин ака. Ассалому алейкум мардуми тоҷики Тоҷикистон. Бетараф набоше. Хезе ҳимоят кунед ҳаққи худро. Аз ин ифлосо, аз ин палидо, аз ин ноодамо. То вақти ойлик дар Тоҷикистон миёна 400 сомону минималка 300 сомон, максимални 600 сомон. И хеле штраф ҳақ надоранд монанд. Просто халқи тоҷика бесавод фикр карданд. И беумуно, и палидо, и маразора ҷошонда шинондан дар кор. Ҳама бояд якта шавад хезад. Бетараф набошем бародарон.